ассалому алайкум ватани азиз, зиндаи саломату хомову сарбаланд бошед. Дар комментарий як кас маро даҷҷол гуфтааст. раҳмат ба шумо, миннатдорам аз шумо барои даҷҷол гуфтанатон. ман хушҳол мешавам вақте ки ин гуна дашномҳоро медиҳам. медонед барои чи пайғамбари мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам нури Аллоҳ таоло буданд, онро девона мегуфтанд, ҷодугар мегуфтанд, шоир мегуфтанд. маро ҳар чӣ гӯянд ман раҳмат мегӯям. бошам миннатдорам аз шумо суханҳои ноҷоятон. бо як ташнисаст ки ами ту дамиҷа намерасиди кампираки кимчи ҳеҷ гап не, ҳар чӣ ки менависад нависед, забла кирова зинда бошад. خب أنا بالنسبة لي وای گفتم می‌دونم یک کس سوال داشت که نویساست که سری خسار میشن. ما از سری خسار خودگری کردگیم گذاشتگانیمون، لیکن ما بابا بیبی هایمون پدریم و مادریم هر دیشون از طرفی استوداره بلجوان آمدن. بینه بابای صالح بای من بابا کلانی پدری من در استوداره بلجوان تولد شدن و پسری صالح بای ازبک بای اینچین در استوداره تولد شدن و زوکر بابای من در وحدت. солиҳбой дар судараи балҷумон таваллуд шуд, зиндагӣ кард аз мегузашт. писарашон узбакбой таваллуд шуданд, омадан оварданд онҳоро ба шаҳри ваҳдат. орҷунзободи вақти орҷунзободки райони вақти эстер, баъд вафорҷон шуд, ози ваҳдат ном дорад. ва бобои узбакбои ман аз он ҷо омаданд ба ҳамин шаҳри ваҳдату дар ин ҷо бобо калони ман гӯем. бобои ман зокир дар шаҳри ваҳдат ба дунё омад ва аз бобои ман писарашон падари ман ба дунё омаданд ва аз падари ман ба дунё омадем. Яъне сетта чӣ бигем насл дар ҳамон ҷо ба дунё омадем дар шаҳри ваҳдат. ва инчунин падару модари ман вай буданд, набераи амак буданд, ба ҳама оила барпо карданд. амакбача гӯем да. падарашон амакбача буданд. бобои зокири ман бо бобои муҳаммадалибой падари модарам, бобои зокир падари падарам бо падари модарам муҳаммадалибой ҳардуяшон амакбача буданд ва амакбача худа шуданд. падари манро гирифта ба модари ман доданд, оила барпо карданд. ҳамин гуна мо дар шаҳри ваҳдат муқимона ба дунё омадем. лекин мо гузаштагонамон аз ҳамон судараи балҷумон мебошанд ва бо сари хусор худогарӣ кардагиянд, келин овардагиянд, доду гирифт кардагиянд. ин гуна ва бобоҳои ман аз тарафи падари модариам чӣ буданд? падариам ва модариаш бой буданд, тиллодор буданд. падарияш деҳқон буданд, боғҳои чӣ доштанд, себу ангур мекоштанд, боғдорӣ мекарданд. аз тарафи падарам. аз тарафи модарам ва падарашон ҷувози чӣ доштанд, равғани зағир доштанд, равғани зағир мекашиданд, асп бо ёрии асп, бовоситаи асп. падари модарам. ва модарашон, тарафи модарияшон модарам ҳамашон донишманд гузашта буданд. донишманди соҳаи дини ислом ва донишманди иқтисод, донишманди тиҷорат, бо тиҷорат сар кор мекарданд. аз тарафи модарам модарияшон. ҳамин гуна ман таърих гузаштаганам медонам. аз тарафи падариам мисол падарам насириддин бо падарашон бобои ман зокир, бобои зокирам падарашон узбакбой, бобои узбакбоям падарашон солиҳбой, ва модарам падарашон муҳаммадалибой, падари муҳаммадалибой шарифбой, бо шарифбой тарафаш яёдам нест, нафтагидан. ана ҳамин гуна. тағоям чиз абдусалом вай буданд, чӣ мегӯянд, ҷангори ҷанги бузурги ватанӣ буданд. қаҳрамони ҷанги бузурги ватанӣ 1941 то 1945. ҳамин гуна. ва агар савол дошта бошед дар бораи гузаштагони ман, ман ба шумо гуфтаистам, ки гузаштагони ман ҳам тоҷир буданд, ҳам донишманд буданд, ҳам бой буданд, тиллодор. аз тарафи падарам ва модарияш ҳамаш бои тилло қатӣ сар кор мекарданд, тиҷорати тилло мефурӯхтанд. вақте ки урус меояд, вақте вай мешавад ки революсияи 1924, ҳамон хештавораи падариам модариям тиллоҳошон бурда дар даруни кӯҳ вай мекунанд, пинҳон мекунанд, ки баъд вай мекунанд, баъд ҷояш фаромӯш мекунанд, ки дар ин ҷо аст ки рафта гиранд. тиллоҳошон бурда пинҳон кардагӣ мебошанд, баъд намеёбанд, фаромӯш мекунанд ҷояшро. ҳамин гуна. бо савол тен агар барои касе ки мехоҳад ки донад дар бораи бобо бибиёи ман. бояд танистаст ки таърих шумо ба кӣ дар кор аст? таърихи ман ба одамо дар кор аст, ки ман аз кадом қавм ҳастам, аз кадом қабила ҳастам, аз кадом оила ҳастам. ҳамин гуна не? ки гузаштагони ман кӣ буданд, барои чӣ ман инқадар донишманд шудам, инқадар илму расод кардам? барои ин ки аз тарафи модари ман модарияш ҳамаашон донишманд гаштагӣ. гена ҳеҷ кас иёз кардагӣ нестанд. гена насл ба насл дода мешавад, меравад. бале, меян ки он чӣ ки дар дигар дар калоз мебарад, он чӣ ки дар даруни як бобо, мисол ман, модарам, модарашон, бибияшон,
бибии модари мана ҳамаи бародарош донишманд буданд, соҳибҷамол ном доштанд. Соҳибҷамолу бародарошонаш олим буданд. биби калони ман, ҳамин биби модарам. Бинед, аз бибии ман нашуд ягон чи, модари ман нашуд, ман шудам чорум насл бо савод донишманд. бале, миннатдорамашу.